салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. Ман Фирдавси хурсандам. Рафтем. Микел Артета аз рӯзе ки дар курсии сармураббигии дастаи Арсенал нишаст, умеди мухлисони дастаи лондонӣ ба рушди даста мустаҳкамтар шуд. ҳарчанд бозии охири онҳо ба бох анҷом ёфт. Гари Линекер, собиқ футболбози мунтахаби Англия, дар твиттери худ навиштааст ки ҳарчанд Арсенал аз Челси шикаст хӯрд, аммо дар ин даста як навъ дилгармиву пешравӣ эҳсос мешавад. Аз ин рӯ мо гуфта метавонем ки дастаи Арсенал аз пой nauфтодааст, гуфтааст Гари Линекер. Юрген Клоп рад мекунад онеро ки онҳо пеш аз муҳлат дар Премер-лигаи Англия чемпионанд. Инро мо аз расонаҳои иттилоотӣ гирифтем ва он ҷо навишта шудааст ки Юрген Клоп дар як нишасти матбуотӣ ба суоли оне ки шумо гуфта метавонед ки Ливерпул аллакай чемпион аст, чунин ҷавоб дод: тасаввур кунед ки шумо ба ман чӣ суол медиҳед, шумо аллакай чемпионед. Ин беақлӣ аст агар ман бигӯям ки ҳа, ҳоло чанд даври дигар боқӣ мондааст ва инро вақт нишон медиҳад, гуфтааст Юрген Клоп, сармураббии дастаи Ливерпул. ҳангоме ки бозии дастаҳои футболи Саутгемптон ва Тоттенхем ҷараён дошт, ҳолати ғайримуқаррарӣ сурат гирифт. Дар ҳоле ки шогирдони Жозе Моуриню аз соҳибони майдон бо ҳисоби 1-0 рӯ ба шикаст буданд, Жозе Моуриню хост ба дафтарчаи қайдҳои махсуси ситоди мураббиёни тими Саутгемптон рафта, онро аз наздик нигоҳ кунад. Дар ин ҳолат довари марказ ба мутахассиси португалӣ корди зард нишон дод. баъд аз бозӣ Моуриню ин ҳаракати худро чунин шарҳ додааст: ман дағал будам, то андозае дағал будам ки аблаҳӣ кардам. дар чунин ҳолат ба гуноҳи худ иқрор мешавам ва сазовор барои гирифтани корди зард гаштам. ман гуфта наметавонам ки барои чӣ ин корро кардам, аммо ин сабаб дошт, гуфтааст Моуриню. дар ин дидор ҷароҳат бардоштани футболбозони калидии Тоттенхем Домбеле Алваро ва Гари Кен ситоди мураббиёни дастаро андогин сохт, зеро дар пеш онҳоро бозӣ бо дастаи Ливерпул интизор аст. ҳамлагари ССК Фёдор Чалов барои гузариш ба тими англисии Челси омодагӣ мебинад. ҳунари футболбози 21 сола сармураббии бошгоҳи лондонӣ Фрэнк Лемпардро қонеъ кардааст. барои Чалов Челси 23.5 миллион пешниҳод кардааст. Челси дар баробари ҳамлагари ССК инчунин боз бо Тимо Вернер аз Лейпциг ва Муса Дембеле аз тими Лион таваҷҷӯҳ дорад. футболбози маъруфи испанӣ Вилия охирин бозии худро дар корномаи варзишиаш анҷом дод. дар бозии финалии ҷоми ҷопон тими Висел Кобе бар Кашима бо ҳисоби 2-0 ғалаба намуд. ин дидор барои собиқ ҳамлагари мунтахаби Испания ва Барселона охирин рақобат маҳсуб мешавад, зеро Вилия қаблан эълон намуда буд ки ба корномаи варзишии хеш хотима мебахшад. бозигари 38-сола аз курсии захиравӣ ба майдон баромад ва бо дастаи Висел Кобе барандаи ҷоми ҷопон дар соли 2019 гардид. ёдовар мешавем ки дар ин тими ҷопонӣ собиқ ниммуҳофизатгари дигари Барса Андре Иньеста низ бозӣ мекунад. Мино Райола агенти ҳамлагар Эрлинг Холланд мушкилоти нагузаштани футболбози мазкурро ба Манчестер Юнайтед шаҳр дод. Манчестер Юнайтед ягона дастае буд ки Холланд зиёд бо ӯ гуфтушунид анҷом дод. мо низ хостем то ҳамлагар ба назди Сулшер равад, чунки ҳамдигарро хуб мешинохтанд. Холланд бошад дар ниҳоят эҳсос намуд ки гузаришаш ба МЮ айни замон иқдоми хатост. ягона мушкилоти шахсӣ миёни ман ва МЮ нест. инҷо худи футболбоз Боруссия Дортмундро интихоб кард ва хост ба он ҷо гузариш кунад. агар ӯ Манчестер Юнайтедро мехост, пас ин кор аҳли худро пайдо мекард. ҳарчанд девҳои сурх пешниҳоди хуб карда буданд, гуфтааст Мино Райола. ёдовар мешавем ки Боруссия гузариши футболбози 19-соларо аз тими Залцбург 20 миллион евро эълон намуд, аммо баъдан маълум гардид ки дортмундиҳо барои ӯ дар маҷмӯъ 100 миллион евро сарф карданд. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.